дар Женева ҳамин лаҳзаҳо муколамаи ҳайати ҳукумати Тоҷикистон бо аъзои Кумитаи ҳуқуқи башари Созмони Милали Муттаҳид идома дорад. Дар ин иҷлосия намояндагони мақомоти тоҷик гузориш медиҳанд ки дар чанд соли гузашта барои риояти ҳуқуқи сиёсӣ ва мадании мардум чӣ корҳое карда шуд. Ҳамзамон ҳайати Тоҷикистон иборат аз 7 нафар ба суолҳои аъзои Кумитаи ҳуқуқи башар ҷавоб доданд. Баъди соли 2013 ин дуввумин баррасии вазъи ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон аст. Тоири Сафар ин нишастро пайгирӣ кард ва ман аз ӯ дар як суҳбате пурсидам ки дар рӯзи дуввуми ҷаласа, яъне субҳи имрӯз, суолу ҷавоб аз чӣ шурӯъ шуд? бале шаҳло нишаст соати 10 ба вақти Женева шурӯъ шуд ва Юсуф Раҳмон додистони Кул аввал дар бораи Заид Саидов, вазири собиқи саноат суҳбат кард ва гуфт ки додгоҳ ҳамаи гуноҳҳои ӯ аз ҷумла дуздии пули давлат, таҷовуз ба номус ва тақаллубкориро собит кард ва барои ҳамин Заид Саидовро ба зиндон маҳкум карданд. Додистон гуфт бо назардошти ҳамаи ин онҳо дархости Кумитаи ҳуқуқи башар барои беэътибор кардани ҳукми Заид Саидов ва озод кардани ӯро ноҷо мешуморад ва иҷро кардан наметавонад. Заид Саидов, вазири собиқи саноат ва тоҷири шинохтаро бо гуноҳҳои сангин ба зиндон маҳкум карданд. Ҳарчанд худаш мегӯяд ки бегуноҳ аст, Заид Саидов соли 2013 баъди эълон дар бораи таъсиси ҳизби сиёсии Тоҷикистони нав боздошт шуд ва вазири собиқро дар моҳи декабри соли 2013 ба 26 соли зиндон маҳкум карданд. Додистони Кули Тоҷикистон парвандаи Маҳмадалӣ Ҳаид, узви раёсати ҳизби Мамнӯи Наҳзати Исломиро ҳам шаҳр дод ва гуфт ки гуноҳҳои ӯ низ дар додгоҳ собит шудааст ва Маҳмадалӣ Ҳаид қонунӣ ҷазо гирифтааст. Аммо он гуна ки медонем, як гурӯҳи кории Созмони Милали Муттаҳид ки парвандаҳои боздоштҳои худсарона дар кишварҳои ҷаҳонро таҳқиқ мекунад, моҳи майи соли 2018 хулоса дод ки боздошти Маҳмадалӣ Ҳаид ғайриқонунӣ аст ва ӯ бояд фавран озод карда шавад. Додистони Кул Юсуф Раҳмон ҳамчунин парвандаи Бузургмеҳр Еоров, вакили шинохтаро ҳам шарҳ дод ва аз ҷумла гуфт ки ӯро на барои назарҳои сиёсӣ, балки барои ҷиноятҳои мушаххас аз ҷумла 19 мавриди тақаллубкорӣ ба зиндон маҳкум карданд. Додистон киноя зад ва гуфт ки шояд назарҳои сиёсии Еоров дар зиндон пайдо шуда бошад. хуб, Тоир, дар ҷаласаи рӯзи аввал ки тақрибан 3 соат идома кард, ҳайати Тоҷикистон чӣ гуфт ва чӣ шунид? дар рӯзи аввали нишаст аъзои Кумитаи ҳуқуқи башар масоили зиёдеро бо мақомоти Тоҷикистон дар миён гузоштанд ва суолҳои бешуморе низ карданд, аз ҷумла дар бораи ошӯбҳои хунине ки дар зиндонҳои Хуҷанду Ваҳдат дар зарфи камтар аз 1 сол сурат гирифт ва аъзои кумита пурсиданд ки онҷоҳо чӣ шуду чӣ гузашт. Юсуф Раҳмон, додистони Кул, ба ин суолҳо ҷавоб дод ки дар ҳарду зиндон ҷинояткорони хатарнок барои фирор ошӯб бардоштанд ва аз ҷумла дар бораи ошӯби моҳи май дар зиндони Ваҳдат гуфт: 30 особо опасных осужденных террористической организации «Исламское государство». 30 ҷинояткори фавқулодда хатарноки гурӯҳи давлати исломӣ ва созмони мамнӯи Ансоруллоҳ ки дар зиндони вазорати адлия дар шаҳри Ваҳдат нигаҳ дошта мешуданд, бо корт ва дигар абзори тез мусаллаҳ шуда 3 корманди муассисаи ислоҳиро гаравгон гирифта, сипас куштанд. Дар натиҷаи амалиёти маъмурони амниятӣ 25 ҷинояткори террорист нобуд карда шуданд. 25 осужденных вот этих террористов были уничтожены, ликвидированы. вале баъзе аз худи зиндониён ва ҳомиёни ҳуқуқ гуфтанд ки ошӯбҳо дар зиндонҳо ба сабаби шароити бади зиндонҳо, муносибати дағалу бадрафторӣ бо маҳбусон аст. аз масоили дигари доғ дар Тоҷикистон бастани вебсайтҳову дастнорас кардани интернет низ матраҳ шуд ва Василка Санчин, намояндаи Кумита аз Словения, аз ҳаят хост бигӯянд ки чаро дар Тоҷикистон чунин корҳо сурат мегирад. Юсуф Раҳмон дар бораи бастани вебсайтҳои хабарӣ ва ё маҳрум кардани мардум аз дастрасӣ ба интернет ҳам гуфт ки агар чунин коре шуда бошад, пас бар асоси қонун будааст ва ба аҳдҳои байналмилалии Тоҷикистон мухолифат намекунад. سپاس از تویری سفر که محتوای بررسی وضع حقوق بشر در تاجیکستان را شرح داد. طوری چند لحظه پیش از داخل جلسه به ما گفتند عضو کمیته حقوق انسان درباره نوپدید شوی احسان عودی نایف از نمایندگان حکومت تاجیکستان توضیح خواست است. جلسه در ژنو طوری گفتیم ادامه دارد و تفصیلات آن را میتوانید در وبسایت رادیوی آزادی دریافت نمایید.